эл классико дар бораи он соатҳо гуфтан кам аст, аммо мо қадар вақти зиёд надорем. Барои ҳамин бозии фоли футбол баҳри мухлисони эл классико дар шаҳри душанбе қарор дорем. Номан Фирдавс ва дар якҷоягӣ бо Париматч Тоҷикистон пурсони суол мешавем ки дар эл классико кадом даста ғалаба ба даст меорад ва бо кадом ҳисоб. Албатта оддӣ не. 50 сомон баъди бозӣ дар сурати ҳисоби Париматч онҳо ирсол мекунем. ту ҳам бекор наистода зери шарҳи ин видео посухи худро навис. Барса ё ин ки Реал ва бо кадом ҳисоб. Мо интизор мешавем. дар назди мо қарор дорад мухлиси футбол Равшан, аллакай номи футболӣ ҳа. Равшан, салому алайкум. Номан Фирдавс аст. Ашиносаи бош мо шудем. Фоли футбол дорем бо ҳамроҳи Париматч Тоҷикистон. Реал ё ин ки Барса ғалаба ба даст меорад дар ин дидор? Ман бовар дорам ки дар ин дидор Реал Барсаро мағлуб мекунад. Реал Барсаро мағлуб мекунад. Чанд бар чанд? Ту ба ки нашонадам, шояд 1 бар 0. 1 бар 0. Реал 1, Барселона 0. 0, бале. Ташаккур. Саломат бошед. мухлисони эл классико ба монанди мӯйҳои духтарон зиёд ҳастанд. Реал ва Барселона дар Лас-Вегас рақобат ба анҷом мерасонанд дар оянда ва дар назди мо қарор дорад азим. бовар дорам ки номи ӯро нодуруст талаффуз накардам. Номан Фирдавс аст ва дар якҷоягӣ бо Париматч Тоҷикистон мо бозии фоли футбол ташкил карда истодаем. Барселона ва Реал Мадрид азим. Ки ғалаба ба даст меорад? Барселона. Барои чӣ? Я болею за Барселону, поэтому мне кажется, Барселона выиграет. И сейчас они очень много трансферов сделали в это трансферное окно, поэтому я думаю, победа будет за нами. Фейрплей ҳам якчанд саволҳо медиҳад ба онҳо, аммо новбаста аз ин. ҳисоб чанд бар чанд мешавад? 3 бар 0. 3 бар 0 Барселона ё ки Реал? Барселона. Бигзорам ин тав бошад. Ташаккури зиёд. мухлиси навбатии эл классико Ромиш дар назди мо қарор дорад. Мо намедонем ки Барселона ба он мақул аст ё ки Реал, аммо ҳозир муайян мекунем. Ромиш, салом. Фирдавс ҳастам, дар якҷоягӣ Париматч фоли футбол ташкил карда истодем. Барселона ё ки Реал ба ту мақул аст? Реал. акнун саволи дуввум, кадом даста дар ин бозӣ ғалаба ба даст меорад? Ба фикри ман Реал. қабул. Саволи севум, ҳисоби бозӣ чанд бар чанд мешавад? 2 бар 1. 2 бар 1 Реал. Бале. мухлиси навбатии футбол дар назди мо қарор дорад. Номи ӯ Антон. Здравствуйте, Антон. Здравствуйте. Меня зовут Фирдавс. Вместе с Париматч устроили такой точный счет, кто же выиграет, Реал или Барселона, несмотря на то, что это межсезонье. Все же нам интересно, болельщикам. Я думаю, что выиграет Реал со счетом 3-1. Несмотря на все эти крутые трансферы Барселоны. Несмотря... Не, 3-1 Реал. Это потому что друзья у меня такие реальные, скажем, футболисты. Ага. Поэтому в честь них 3-1 Реал. Все. дар назди мо мухлиси футбол шаҳобиддин аз ӯ як чизро мепурсем. Барселона ё ки Реал ва бо кадом ҳисоб? ду чиз шуд аллакай? ростии гап, ман фикр мекунам ки Реал дар ин бозӣ яъне мағлуб мекунад рақиби худро ва ҳатман ки дастболон мегардад. хуб, мебинем ки варзишгарон чӣ гуна сабқат мекунанд ва маҳорат худро нишон медиҳанд. ба фикри шумо ҳисоб чанд бар чанд мешавад? ҳисобро фикр мекунам ки бозӣ нишон медиҳад. ба ҳар нав як ҳисобе ки ба фикри шумо дар ин бозӣ мувофиқ мешавад? шояд 0 бар 2 шавад. 0 бар 2. 2 кадом даста? 2 дастаи Реал. 2 Реал, Барселона 0. Ташаккури зиёд. бозиро бесаброна интизор мешавем. саломат бошем барои раҳмат. мухлиси навбатӣ бисёр як шахси зирак аст, ҳатто номаш ҳам олим аст. бубинед чӣ гуна ном. Номан Фирдавс, мо дар якҷоягӣ бо Париматч Тоҷикистон фоли футбол ташкил карда истодем. 24 июл дар Лас-Вегас Реал Мадрид ва Барселона бисёр як бозии ҷолиб ташкил мекунанд баҳри мо мухлисон. мо албатта аз оинаи нилгун тамошо мекунем, дигарон бошад аз пеши варзишгоҳ. олим, кадом даста дар ин дидор ғалаба ба даст меорад? ман фикр мекунам ки Барселона бениҳоят дастаи сахт мебошад. бозиҳои хеле ҷолиб аст. 3-1 мумкин Реал Мадридро мухлиси футбол Ромиш дар назди мо қарор дорад. аллакай ин маъноро дорад ки мо метавонем аз ӯ пурсем ки дар бозии Реал Мадрид ва Барселона ки рӯзи 24 баргузор мегардад, кадом даста ғалаба ба даст меорад? дастаи Реал Мадрид 3 бар 0. 3 бар 0 Реал Мадрид.
мутахассиси футбол Салим дар назди мо. Салом, номам Фирдавс ва дар якҷоягӣ бо Салим муайян хоҳем кард ки дар дидори Реал Мадрид ва Барселона кадом даста ғалаба ба даст меорад. Аниқтараш пешгӯӣ мекунем. Салим. Салом алейкум. Салом алейкум. Номам Фирдавс ҳастам. Номи ман Салим. Мухлиси дастаи Реал Мадрид мебошам. Гап аз куҷо оғоз мегардад? Дальше. Чӣ савол доред? Реал ё ки Барселона? Конечно, Реал. Кадом ҳисоб? ба фикри ман 3-1 мешавад. Ташаккури зиёд Салим барои хизматат. Ташаккур, намеарзад.